Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ, бародарони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар видео навори имрӯза говмолбозори Хуросон Уялиай, нархҳои гови ҷӯшо, ғаноҷин, гови бағыз ва хар, нархи канҷора, ҳамин чизҳо. Бародаро, ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. Ҳамин як дона лайка барои пешравии мо биҷиқед ва фикрҳои худтонро ҳатман як комментария бинависед ва дар канали мо меҳмон бошед, ҳатман подписаться кунед ва ҳам зангуларо биҷиқед. Иншоалло беҳтарин видеоҳо ай пеша. Худо нигаҳбонтон бошад. Видеои имрӯзаро то охир тамошо кунед. На бародаро, гови бағыз и чанд моҳа бағыз бошад? Қариб омадагиян, қариб омадагиян бародаро. 8 моҳа ҳастанд, қариб омадагиян. И нархша чанд кай? 10,000 сомониш мега бародаро. Гови бағыз. Якум гусалаша ё кагия бо? Сеюм гусалаша я? Сеюм гусалаша бародаро. 10,000 сомониш мега. 10,000 сомониш мега. На бародаро, ишам 10,000 сомон, ишам гови бағызай, ишам қариби зоиданай. Ишам 10,000 сомонӣ мега. И бозор ягон нарх кардака? 16 та? Ҳар диша 16,000 надодагиш нест. 16,000 надодагишай. Ина бародаро, гови ҷӯшо, гусалаш 5 рӯза ҳай. 9,500 сомониш мега. Бозорда 8,500 кан додагиш нест. Нархша 9,500 сомонӣ мега. Не, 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 беташак. 9,500 сомонӣ нархаш. Бозорда 8,500 кан додагишай. Гусалаш 5 рӯза ба қачай. Ина бародаро, гови ҷӯшои гусалачашай. Нарай омода? Модачай. Ғаноҷина бародаро. Дуюмзо гусалача. 10,500 гуфтӣ? 10,500 нархша бародаро, 10,500 сомонӣ мега. Бозор чандаш кард? Бозор то 10,000 канаш додагиш неста. Нархша 10,500 сомонӣ мега, дуюм гусалашай. Шир чанд қай дошта боша? Чанд қай шир дошта боша? 8 дора, мошоалло. 8 дора бародаро шир. Гови зарди ҷӯшо. Бародаро, гови ҷӯшо бахшишака. Ин гусалачаш мода ё нарака? Ғаноҷинака се моҳаш. Бо боқа рафтагия бародаро. Бағазай. Чанд кай нархша? 9,5 гуфтаистам, савдо мешавад. 9,500 сомониш мега бародаро, бо савдорам мешидааст. Бозор ягон нархш кард? То 8300. То 8300 бозор кагишай бародаро, надодасташ. 8300. 9,500 сомониш мега нархша. Гусалаш се моҳай. Бародаро, гови ҷӯшои гусалачашай. Нара ё мода? Ғаноҷин. Ғаноҷинака. Ғаноҷинака оҳо. Шумо диёр набиёед. Нархша чанд? 6,000? 6,000. 6,000 мега, боз мегуфта савдорам мешава. 6,000 сомониш мега, боз савдорам мешидааст ина. Гови ҷӯшо. Бародаро, гови ҷӯшо гусала надора? Не, не, гусала. Бағыз астак ё не? Бағыза ё? Буққа мондагиам бародаро, буғизай. Нархша чанд каи? 8000. 8000 сомониш мега бародаро, бо савдорам мешавад 8000. Бозор ягон нархш кард? Пул чанда? То 7000 бародаро, кайсанаш додагиш нест. Гови калон 8000 сомон нарх. 8та гуфтиша? 8000 сомон нархш бародаро. Бародаро, гови ҷӯшо ая? Гови ҷӯшо нархша 6000 сомонӣ мега. Гусала надора, бегусалай, нархша 6000 сомонӣ мега. Бозор ягон нархш карака? То 48 та камеш бародаро, 48, 50, 53 карданаш додагиш нест. Гусала надора бародаро. Ина бародаро, гови буғуз. Чанд харидиш ака? 62.5. 6250 сом бародаро харидагишай барои худаш. 6250 харидагишай бо гов буғуза. Якум гусалаш боша ё? Якум гусалашай бародаро. Ина бародаро, ғуноҷини буғиз нархша 4700 сом мега. Бозор ягон нархш карака? То чанда канаш? 4000, 4200 каагишам бародаро, додагиш нест. 4700 нархаш. Ина бародаро, ғуноҷин чанд гуфти нархша? 4500 сомаш мега. Ғуноҷина 4500 мега. Бозор ягон нархш карака? Бозор чандиш ка? То 3800 бозор карагишай, додагиш нест бародаро. 4500 сомон нархаш ғуноҷини ёш. На бародаро, и хара қати бачаш 200 сомон мега. Қати бачаш 200 сомон. Уша 700 гуфти, чанд гуфти? Ине дигариша 700 сомон мега. 700 сомон. Иша қати бачаш 200 сомон мега. Кунҷораро 3,70 мега. Кунҷораи беҳтарине мега, 3,70 дирами килош. 3,70 дирами. Агар як тонна 2 тон бигирӣ, бо арзонам мешидааст. Як тон 2 тон боло боша, бо арзон мешавад. Як тон 2 тон боша мега, бо зиёд бигирӣ, бо арзонам мешавад.